зан дилгир шуда билети лотарея харида бурд кард. лотареяи харидаи ӯро бо шӯхӣ лотарея бар зидди дилгирӣ номиданд. ин барномаи хабар барои ту бо шумо ман Солеҳ Нуралиев ва инак хабар. сабабҳои харидани билети лотарея метавонад хеле гуногун бошад. масалан, сокини 36-солаи штати Мэриленди, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико, ки чипта харидааст ва бурд кардааст. хонум иқрор шуд, ки вай танҳо дилгир шудааст ва хостааст, ки то бо лотарея вақти худро хуш гузаронад. чиптаи лотарея Кеноро бо рақамҳои 7, 17, 27, 31, 32, 37, 49 ва 50 пур карда, муштарӣ қариб дар ҳол аз дилгиршавӣ шифо ёфт ва фаҳмид, ки $25,000 бурд кардааст. акнун зани хушбахт дилгир намешавад. вай бесаброна интизор аст, ки бо пули бурднок барои фарзандонаш чӣ гуна тӯҳфаҳои олӣ бихарад. вале чӣ ҳодисаҳо дар дунё намешавад. аммо ҳатман донед, ки дар чунин мавридҳо бурди ягон маблағи ночиз ҳам шанси хеле кам дорад. бале, чунин хабарҳоро дида каме шавқ пайдо мешавад, аммо ҳушёр шавед. ин корро накунед, ки кӣ медонад, ки бурд мекунед ё на. агар шумо чунин лотареяро бурд мекардед, аввалин тӯҳфаро барои кӣ мехаридед ва кадом тӯҳфаро мехаридед? умуман ҳатман ҷавобатонро дар комментария интизор ҳастем. ва ин аст барномаи хабар барои ту. бо шумо ман Солеҳ Нуралиев. то хабарҳои оянда шоду пирӯз бошед.